муассисаи давлатии маркази саломатии шаҳрии рақами 15 дар асоси дастуру ҳидоятҳои созандаю бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, фармоишҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ фаъолияти худро ба роҳ монда, баҳри беҳбудии сатҳ ва сифати хизматрасониҳои табиию санитарӣ дар самти кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва бистарнамоӣ, ташхису муолиҷа бо истифода аз технологияҳои муосир, ташаккули тарзи ҳаёти солим, пешгирии бемориҳои сироятӣ ва ғайрисироятӣ, инчунин дигар тадбирҳо равона карда шудааст. маркази саломатии шаҳрии рақами 15 дар асоси фаъолияти марказ ин тибби оилавӣ мебошад. аз 6 шуъбаи тибби оилавӣ, яъне шуъбаи тибби оилавӣ рақами 1, рақами 2, рақами 3, рақами 4, рақами 5 ва рақами 6 фаъолият менамояд. асоси хизматрасонии марказҳои саломатӣ дар он иборат мебошад ки якум вазифае ки дар назди марказҳои саломатӣ вогузор шудааст, ин иҷро намудани он қарорҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи вазорати тандурустӣ, аз тарафи раёсати тандурустӣ пешниҳод мегардад, аз рӯи ҳамин қонунҳо фаъолияти худро баррасӣ мекунанд. ва дуюм ҳамин аст вазифаи мо ки наздик, яъне наздик будан ба аҳолӣ. агар аҳолие ки имрӯз минтақаи мода хизмат расонида мешавад, яъне зиндагонӣ мекунанд, амин мақсади тибби оилавӣ зид шудан ба анамин аҳолӣ ва сари вақт дарёфт намудани беморӣ ба қайди диспансерӣ гирифтан ва ба тавбат фаро гирифтан, яъне пешгирӣ. хеле ки ҳамаи мову шумо медонем, барои пешгирӣ намудан ин беҳ аз беморӣ мебошад. дар муассисаи давлатии маркази саломатии шаҳрии рақами 15 ҳамагӣ 433 аз 125 басти корӣ мавҷуд буда, 135 табибу 211 аз 125 корманди миёнаи тиббӣ фаъолият менамояд. баҳри боз ҳам ба аҳолӣ расонидани хизмати баланди тиббӣ, мутахассисон мунтазам малакаву дониши худро сайқал медиҳанд. ҳоло дар марказ 11 нафар дорандаи нишони сарисинагии аълочии тандурустӣ, номзади илмҳои тиб, муассисаи давлатии маркази саломатии шаҳрии рақами 15 баҳри беҳтар намудани кори табобатию профилактикӣ, баландбардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ, ташхис ва муолиҷаи беморон, амалӣ намудани барномаи ислоҳоти соҳаи тандурустии шаҳр, паст намудани сатҳи камбизоатӣ ва расидан ба ҳадафҳои рушди ҳазорсола равона карда шудааст. маркази саломатии шаҳрии рақами 15 дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад ки ба аҳолӣ 54028 нафар хизматрасони кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ мерасонад. ҳамарӯза дар як бахш то 800 нафар муроҷиаткунандаи хизмати тиббии аввалияи тиббии санитарӣ расонида мешавад. аз шуъбаҳои зерин иборат мебошад: шуъбаҳои тибби оилавӣ аз 6 шуъбаи тибби оилавӣ, шуъбаи солимии репродуктивӣ ва шуъбаи машварати тиббӣ ва шуъбаи табибони соҳавӣ фаъолият мекунад. ва ҳамзамон гуфтан намонад ки барои солимгардонии аҳолӣ, яъне солимгардонии он кӯдакони маъюбе ки имрӯз дар минтақаи ҳудуди хизматрасонии мо зиндагонӣ мекунанд, шуъбаи физиодармонӣ, яъне барои солимгардонӣ фаъолият менамояд. муассисаи давлатии маркази саломатии шаҳрии рақами 15 дорои 6 шуъбаи хизматрасонӣ мебошад: шуъбаи ҷарроҳӣ, шуъбаи мутахассисони соҳавӣ, шуъбаи солимии репродуктивӣ, шуъбаи озмоиши клиникӣ, шуъбаи табиатшифоӣ, шуъбаи ташхисӣ мебошад. марказ ба 54028 нафар аҳолии вобасташудаи ноҳияи Фирдавсӣ ва Синои шаҳри Душанбе кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ мерасонад. шуъбаи солимии репродуктивӣ, ки яке аз шуъбаҳои асосии хизматрасонии марказ ба ҳисоб меравад, дар шуъбаи мазкур пеш аз ҳама ба занҳои ҳомила ва дар маҷмӯъ ба занҳо хизматрасонӣ карда мешавад. шуъбаи солимии репродуктивӣ яке аз шуъбаҳои маркази саломатии шаҳри рақами 15 мо мебошад. шуъбаи солимии репродуктивӣ вақте ки мегӯем,
баъзеҳо савол метиҳанд ки репродуктивӣ чӣ маънӣ дорад. Репродуксия аз калимаи репродуксия гирифта шудааст, яъне ки ба дунё овардани насл ба монанди худ, яъне ки насловарӣ, давом додани насл, ҳамин хел маънӣ дод карда мешавад. аз ин бармеояд ки дар шӯъбаи мо табибони амрози занона кор мекунанд, момодояҳо кор мекунанд ва пайваста ҳамарӯза дар давоми фаъолияти корияшон ба занҳо ва модарон хизматрасонӣ менамоянд. ба ҷавонзанҳо, ҳомиладорон машваратҳо гузаронида мешавад. дар шӯъбаи солимии репродуктивӣ ҳуҷраҳои мактаби модарон фаъолият мекунанд. вазифаи дигари марказ дар он иборат мебошад ки солимии аҳолӣ, ин солимӣ аз модар вобастагӣ дорад, яъне шӯъбаи солимии репродуктивие ки имрӯз дар маркази мо фаъолият дорад, зиёда аз 12 нафар табибони занона барои хизмат ба он модароне ки имрӯз дар минтақаи мо зиндагонӣ мекунанд фаъолият намуда истодаанд ва ба тамоми масалан модароне ки имрӯз дар минтақаи мо фаъолият доранд, зиндагонӣ доранд, мо як хоҳиш дорем ки дар як алоқаи наздик ба табибони оилавӣ, ба табибони занона бошанд. шӯъбаи солимии репродуктивӣ дорои ҳуҷраҳои гуногуни соҳавӣ буда, ки ҳамарӯза ба оилаҳои ниёзманд ва муштариёни дигар хизматрасонӣ намуда, ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳиро роҳандозӣ менамоянд. яке аз ин ҳуҷраҳо мактаби модарон мебошад, ки дар ин ҷо ба модарон ва занҳои ҳомила баҳри ба дунё овардани кӯдакони солим тарзу усули нигоҳубини кӯдак дар даврони батни модар аз ҷониби табибони баландихтисос омӯзонида мешавад. дар шӯъбаи солимии репродуктивӣ ҳуҷраҳои зерин фаъолият мекунанд. мактаби модарон дар ин ҷо машваратчӣ фаъолият мекунад ки ба ҳамаи занҳои ҳомиладор ки ба қайд гирифта мешаванд, алал хусус ба ҷавонзанҳое ки нахуст ҳомиладор мебошанд, онҳо ба машварат ниёз доранд, чӣ хел гузаштани ҳомиладориро мефаҳмонанд, аломатҳои хатарноке ки дар вақти ҳомиладорӣ пайдо шуданаш мумкин, инҳоро фаҳмондадиҳӣ мекунанд, то ин ки ҳомиладор донад ки дар давоми ҳомиладории физиологӣ кадом ҳолатҳо набуданаш дар кор. вақте ки аломатҳои хатарнок пайдо мешавад, ба куҷо муроҷиат кардан дар кор бояд донад. дар вақти ҳомиладорӣ ва дар вақти тайёрӣ пеш аз он ки ҳомиладор шавад, зани ҳомила чӣ хел ғизо истеъмол карданаш лозим ва чиҳо диққат доданаш дар кор, чӣ хел тартиби рӯзро риоя карданаш дар кор, ба инҳо машварат дода мешавад ба нахуст ҳомилаҳо ва ҳамаи ҳомилазанҳо. давоми 6 моҳи соли 2024 ба шӯъбаи солимии репродуктивӣ 16370 нафар ташриф оварданд, ки ба ҳамаи онҳо хизматрасонии контрасептивӣ ва танзими оила, назорати антенанталӣ ва дигар масъалаҳои солимии репродуктивӣ расонида шуда, дар давоми 6 моҳаи аввали соли ҷорӣ ҳамагӣ 621 зани ҳомиладор ба қайд гирифта шудааст. хизматрасонӣ аз ҳуҷраи қабули то табиб сар мешавад. вақте ки занҳо, модарон вориди маркази мо мешаванд, аввало ба ҳуҷраи қабули то қабули табиб муроҷиат мекунанд. дар он ҷо қадду вазн, фишори хун, ҳарорати бадани бемор муайян карда мешавад ва баъдан ба назди табиби минтақавӣ, табиби амрози занона ва табиби оилавӣ равон карда мешавад. баъд аз муайян намудани мақсади муроҷиати зан, таҳлилгоҳ равон карда мешаванд, ба муоинаи ултрасадо, ба ҳуҷраи муоинаи колпоскопӣ, аз рӯи нақшаи муайяне ки духтур муайян мекунад ки чӣ хел муоинаҳоро гузаронад, занҳо, модарон равона карда мешаванд. ҳуҷраи иммунизатсия
мусаллам аст ки асоси ҷомеаи солимро оилаи солим ва насли солим ташкил медиҳад. ба ин хотир дар маркази саломатии шаҳрии рақами 15 ҳуҷраи иммунизатсия яъне эмгузаронӣ ташкил карда шудааст ки ҳамарӯза ба шахсони бемор, муштариён, аз он ҷумла кӯдакону калонсолон аз рӯи нави бемориҳои сирояткунанда эмгузаронӣ карда мешаванд. фаъолияти ҳаррӯзаи кории мо ин бевосита сар мешавад аввал аз назаргузаронии ҳуҷраи кории мо ки пештар аз мо ҳамшираи оилавӣ омада онро яъне ки тозаву озода менамояд ва мо ҳамчун табиб бояд як маротиба онро аз назар гузаронем ки дар чӣ сатҳ тозагии ҳуҷраи мо қарор дорад ва баъдан мо ба қабули беморон шурӯъ менамоем. мо ҳамарӯза корро аз чӣ шурӯъ менамоем? Яъне ки кори асосии табиби оилавӣ ин пеш аз ҳама қабул намудани он шаҳрвандоне ки яъне ки ба бемориҳои шадид бештар гирифтор мешаванд, қабули ҳамон бемориҳо мебошад вазифаи асосии мо. мо асосан кӯдаконро бештар яъне ки аз муоина мегузаронем ва кори ҳаррӯзаи ман ин сар мешавад аз қабул ва муоинаву аз назаргузаронию ташхисгузорӣ ва табобати ҳам калонсолон ва ҳам хурдсолон. ҳангоме ки мо кӯдак ё ин ки калонсолро қабул менамоем, пеш аз ҳама вазъи саломатии онро аз назар мегузаронем, яъне ки дар дар кӯдак ё ин ки калонсолон бемориҳои шадид мавҷуд мебошад ё ин ки не. асосан кӯдаконе ки ба эмгузаронии тақвимӣ омадаанд ва бояд эми худро сари вақт гиранд, мо онҳоро пурра аз муоинаи тиббӣ гузаронида ҳолати саломатиашонро баҳогузорӣ менамоем ва ба ҳуҷраи эмгузаронӣ сафарбар менамоем. ва он шаҳрвандони калонсоле ки ба мо муроҷиат менамоянд, яъне ки бемориҳои шадид дар онҳо вуҷуд доранд, мо онро худамон яъне муоинаву ташхисгузорӣ намуда табобаташонро таъин менамоем. дар ҳудуди марказ чандин ҳуҷраи эмгузаронии дигар низ вуҷуд дошта бо лавозимоти муосир таъмин мебошанд ва дар чунин ҳуҷраҳо амарӯза хизматрасониҳо ба роҳ монда шуда барои сокинон хизматрасонии сатҳи баланд ба роҳ монда мешавад. яке аз самтҳои асосӣ маркази саломатӣ дар он иборат мебошад ки гирифтани анан вояҳо, яъне ваксинатсияе ки мегӯянд вояҳо барои пешгирии ҳама намуди бемориҳое ки идорашаванда мебошанд дар назди шуъбаҳои тибби оилавӣ ҳуҷраи яъне эмгузаронӣ ҳар рӯза фаъолият менамояд ва тибқи анамун масалан супоришҳое ки тибқи фармоишҳое ки аз тарафи маркази ҷумҳуриявӣ эмгузаронӣ маркази шаҳрӣ эмгузаронӣ ки имрӯз ба тамоми масалан марказҳо супориш дода мешавад, мо ҳамо эмгузароние ки имрӯз тибқи нақша чорабинӣ шудааст, мо ҳар рӯза нақшагузорӣ карда ва аз тамоми он масалан кӯдакҳое ки сар карда аз овони кӯдакӣ то калонсолӣ вояро тибқи нақша чорабинӣ шудааст, мо ҳар рӯза мегузаронем. фаъолияти ҳуҷраи эмгузаронӣ мо имрӯз бо кӯлан бо ҳама он таҷҳизоте ки лавозимоте ки зарур аст барои ҳуҷраи эмгузаронӣ аллакай ҳамаш дастрас намуда барои минтақаи вобастаи мо хизмат мерасонанд. бештар ба мо кӯдаконе муроҷиат менамоянд ки барои эмгузаронӣ яъне ки эмгузаронии тақвимиро бояд гиранд, бештар онҳо муроҷиат менамоянд ва кӯдаконе ки ба бемориҳои мавсимӣ яъне ки гирифтор шудаанд, ҳамонҳо бештар муроҷиат менамоянд ва бештар бемороне ки ба мо муроҷиат менамоянд бемориҳои мавсимӣ мебошад ва мо ҳамчун табиби оилавӣ онҳоро худамон мустақилона муоина намуда ташхисгузорӣ табобаташонро тавсия намуда ба хона рухсат менамоем ва инчунин дар хона низ мо онҳоро назорат мекунем. вазифаи асосии мо ҳамин мебошад ҳамчун табиби оилавӣ ки вақте ки мо беморро аз муоина гузарондему табобат кардем ба хона фиристодем, бояд назорат пурра ва ҷиддӣ бошад ва дар баробари мо табибони оилавӣ ҳамшираҳои оилавӣ ҳастанд ки масалан рафта аз ҳолу аҳволи бемор давоми 2-3 рӯзи баъди табобат яъне ки назорат мекунанд. статсионари рӯзона. табобати статсионарӣ ин шакли табобати рӯзона буда ҳангоми бемореро аз шуъбаи ёрии таъҷилӣ рухсат додан бо ба назаргирии хоҳиши онҳо дар статсионари рӯзона ба муҳлати 1 рӯз ба табобат фаро гирифта метавонанд. фаъолияти мо ҳар рӯз аз соати 7:30 то соати 6 бегоҳ
давом медиҳад. Фаъолияти мо аз чӣ иборат аст? Дар статсионари рӯзона бемороне ки шароити дар беморхона хуб рафта надоранд, бемороне ки мақсад як рӯзе ки бояд доруҳои санҷишӣ гузаронанд. ҳозир бисёр беморон аз ҳар хел доруҳо мо эҳтиёт мекунем, ҳифз мекунем ки якум рӯзашонро омада дар беморхона гузаронанд, яъне ки ба таври маъмулии халқӣ мегӯянд проба, ҳамон рӯзи якуми санҷишро дар ин статсионари рӯзона мегузаронанд. боз бемороне ҳастанд ки омада табобати худро дар статсионари рӯзона дар давоми 1 соат 2 соат мегиранд, бо рафта аз пай бори худашон мешаванд. бо ин мақсад ҷиҳати сатҳи баланди хизматрасонӣ ба сокинон ва инчунин ниёзмандоне ки имконияти бистарнамоӣ надоранд, дар маркази саломатии шаҳрии рақами 15 статсионари рӯзона ташкил карда шудааст. ва ҳамзамон дар маркази мо барои ҳама он масалан доруҳое ки ба чӣ тариқи мушакӣ гузаронида мешавад, статсионари рӯзона фаъолият менамояд ки ҳар рӯза ба он шаҳрвандоне ки минтақаи ҳудуди хизматрасонӣ мода мебошанд муроҷиат мекунанд. тибқи анамон масалан дорухате ки аз тарафи табибони марказ ба мо таъинот карда мешавад, аз рӯи ҳамин таъинот дар ҳамун статсионари рӯзона омада аввал дараҷа кадом намуде ки масалан доруворӣ набошад, аввал аз санҷиш гузаронида, баъд аз он ба масалан ҳамон муроҷиаткунандае ки имрӯз ба маркази мо муроҷиат мекунад, дар статсионари рӯзона гузаронида, баъд аз он муддати 30 дақиқа баъд аз гузаронидани кадом намуди масалан доруе ки набошад, нигоҳ карда, фишори хуну масалан ҳарорати бадан санҷида, баъд аз он рухсатӣ мешаванд. вазифаи калидии ин ҳуҷра аз чӣ иборат аст? мо ба беморони маъюб, ба пиронсолон, ба шахсони камбизоат, ҳамаи аминҳо омада дар ин ҷо ройгон хизмат мегиранд. яъне ки амин вазифаи калидӣ иборат аз амин аҳолие ҳаст ки омада дар ин ҷо ба тариқи ройгон ҳамаи хизматрасониҳояшонро дар ҳамин статсионари рӯзона ройгон мегузаронем. шуъбаи табиатшифоӣ дар маркази саломатии шаҳрии рақами 15 бо вуҷуди хизматрасониҳои фаровон шуъбаи табиатшифоӣ фаъолият дошта ҳамарӯза аз гулу гиёҳҳои ватанӣ дар шакли чой ва дамнӯш омода намуда ба мардум ройгон пешниҳод менамоянд. салому алайкум. инҷо гӯшаи гиёҳдармонист. ба беморону ба шахсоне ки дар инҷо муроҷиат мекунанд ба тарзи гиёҳҳои гуногун, чой дар шакли обу нӯшокӣ ба онҳо пешниҳод менамоянд, то ки барои саломатии худ муфид бошад. ва мо инҷо айни ҳол шумо дида истодаед, мо аз гиёҳҳое ки дар инҷо чой ва дигар чойҳои табобатӣ омода шудааст нӯшиҷон мекунем. боз барномаро идома медиҳем. дар ҳақиқат истеъмол ва истифодаи гиёҳҳои шифобахш ба саломатии инсонҳо хеле муфид мебошанд, зеро баъзе дардҳоро метавон тавассути гулу гиёҳ табобат намуд. тоҷикистони мо ин мулки табиати гиёҳҳои шифобахш мебошад. барои ҳамин дар тоҷикистони мо зиёда аз 1000 намуди гиёҳҳои шифобахш вуҷуд дорад ки онҳо барои саломатии инсон, барои тавоно гардидани вуҷуди инсон ва бар зидди вирусҳою микробҳо ба инсон фоидаи бисёр калон мерасонанд. ҳатто дар тоҷикистон гиёҳҳои шифобахш вуҷуд дорад ки бар зидди газидани мор, саг
каждум, калтакелас ва дигар ҳашаратҳое ки хуни инсонро заҳролуд мекунанд ва ёрии аввалия мерасонанд. дар дармонгоҳи марказии саломатии шаҳри 15 мо бисёр кӯшишҳо мекунем ки беморҳое ки вориди ин дармонгоҳи мо мебошанд бо ҳама гиёҳҳои шифобахш истифода баранд ва камам бошад як тасаввурот гирифта аз дармонгоҳи мо раванд. дар марказ ҳамчунин аз тарафи мутахассисон вобаста ба истеъмоли гиёҳҳои шифобахш ба беморон ба таври шифоӣ тавсияҳо медиҳанд. пудина ин як барои чой истифода тавсия дода мешавад. барги пудинаро хушк карда майда карда мисли чой истифода мебаранд. вай бисёр хусусиятҳои бисёр калон дорад. пеш аз ҳама спазмолитик аст, оромкунанда, дардпаскунанда, пешоброн, талхарон ва зидди уфунӣ мебошад пудина. дигар мевае ки кокутӣ мо дар ҳамин ҷо ҳаст аст, ман метавонам маърифӣ кардан. кокутӣ бисёр таъсири мусбат ба саломатии инсон мерасонад. ин кокутӣ ба беморҳои системаи роҳи нафас, масалан бронхит, трахеит, бемориҳои астмаи бронхиалӣ, балғамрон мебошад, ҳатто ба гурдаи балғамрон ва ҳатто ишти инсонро боло мекунад, баланд мекунад, ишти инсон баланд мешавад. гиёҳе ки манбаи витаминҳо ба ҳисоб меравад. дар ҳама марказҳои саломатӣ ва алалхусус дар маркази мо оиди ташаккули тарзи ҳаёти солим ҳаррӯза фаъолият бурда истоданд. яъне ташаккули тарзи ҳаёти солим барои ҳама намуди пешгирӣ, тарзи дурусти истеъмоли ғизо ва барои пешгирӣ намудан аз фарбеҳӣ, зиёдвазнӣ ҳаррӯза корҳои фаҳмондадиҳӣ чӣ дар марказ, чӣ дар аҳолӣ дар байни халқ гузаронида мешавад. дар умум кормандони муассисаи давлатии маркази саломатии рақами 15 фаъолияти худро бо дасту дили гарм ба роҳ монда то ба дарди ҷомеа то ҳадди имкон даво бахшанд. саҳми мутахассисони соҳавӣ низ дар фаъолияти марказ дар сатҳи намоён қарор дорад. дар давраи 6 моҳи соли равон ҳамагӣ 15767 нафар аҳолӣ аз сӯи мутахассисони ин марказ муоина шуданд ки аз ин 12740 нафар дар марказ ва 3027 нафар дар манзилҳои истиқоматӣ. инчунин дар давоми 6 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи табибони оилавӣ ҳамагӣ 53475 нафар муоина карда шуда. инчунин дар давоми 6 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи табибони оилавӣ ҳамагӣ 53475 нафар муоина карда шуда бо сабаби беморӣ 23872 нафар муроҷиат намуданд ва аз муоинаи профилактикӣ 29603 нафар гузаронида шуданд. давоми 6 моҳи соли 2024 бошад ҳамагӣ 5888 нафар бемор зери назорати табибони оилавӣ қарор дода шуданд. хушбахтона аз хизматрасониҳои тиббии маркази мо аҳолӣ миннатдор мебошанд. тасмими мо ҳамин аст ки халқ аҳолӣ аз мо доим розӣ бошад, ки бо таъссуроти нек раванд. аз қабулгоҳи ҳамин дармонгоҳ мо бисёр ба беморҳо аҳамият медиҳем, ба онҳо кӯшиш мекунем ки рози онҳоро иҷро намоем. пешгирӣ намудани аз бемориҳои сироятӣ ҳамин моҳияти ваксинаро мефаҳмонем, онҳо мефаҳманд. дар самти амалинамоии барномаи миллии иммунопрофилактика
дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ташаккули ғизои солим дар ҷумҳурии тоҷикистон, барои солҳои 2020-2024 барномаи миллии коммуникатсионии 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак дар ҷумҳурии тоҷикистон, барои солҳои 2020-2024 барномаи миллӣ оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масунияти одам ва бемории пайдошудаи норасоии масуният дар ҷумҳурии тоҷикистон, барои солҳои 2021-2025 ва барномаи миллии ҳимояи аҳолӣ аз бемориҳои сил дар ҷумҳурии тоҷикистон, барои солҳои 2021-2025 корҳои назаррас ба роҳ монда шуданд. гоҳӣ аз он аст ки мо шукрона мекунем аз ин оводи ватан ва ҳамасола аз тарафи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки таваҷҷӯҳ ба соҳаи тандурустӣ бисёр як таваҷҷӯҳи зиёд доранд ва аз ин дастгириҳои пешвои муаззами миллат мо ҳама сола ҳама рӯза ҷонибдорӣ мешавем ва шукрона аз анемин неъмати истиқлолият мекунем, ки имрӯз мо як маркази бисёр замонавӣ дорем ва тамоми дастгириҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, аз тарафи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, аз тарафи раисияти тандурустӣ ҳамаҷониба мо дастгирӣ мешавем ва барои пешрафти соҳа саҳми худро мегузорем. замони имрӯз ҳар яке моро водор месозад ки ба хотири солимии ҷомеа пеш аз ҳама дарди худро ба табибони соҳавӣ ва табибони хушсавқу хушсалиқа, табибоне ки дорандаи илму дониш мебошанд, муроҷиат намоем, то ки ба дарди мо тавонанд ба қадри имконе даво бахшанд. солимии оила ин солимии ҷомеа мебошад.